Ассалому алейкум ва рахматуллоҳ, бародарони азиз. Ҳамин фарзанди ман Гуломов Абдурахмон Азимхонович, соли таваллудаш 24 августи 2004 сол, рӯзи 22 августи 2022 сол аз хона баромада то ҳол барнагашт. Хоҳишмандам, агар касе ки дар Москва ё Московская област мебинед, ҳамин касро ба ҳамин рақамҳо занг занед. салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як адми шумо боша. Падара диде гап зад масъалаи бачааш да бози ба забони русиям вайшам мемонам. вақте ашкои падара дидам, хеле дилам қалбам нороҳат шид. фарзанда калон мини 18 сол, 20 сол, 30 сол. мақсад дар ин ҳолат ҳар як падар орзу дорад ки пеш аз фарзанд аз дунё бигзара, ба хотире ки дарди фарзанд ин хеле мушкил аст. вақте мо фарзанд надоштем, падар баъзе чиё мекард аҳамият намедод. вақте фарзанддор меша, баъд ба қадри падар мерасӣ. илтимос хоҳиш мекунам, зора мекунам аз ҳар як адами шумо, халқи тоҷик, халқи мусалмони худам, ҳамин видеоро падилиса кунед, пан кунед. мақсади лайк ин ҳамин комментария падилиса ҳамин яки результат метия. бачаак панҷие бад пештарак аз 4 рӯз пеш видеоша монда будам, алҳамдулиллоҳ ёфт шид. зиқи аз ӯ мутаассифона ам ки гуфтем ки хая видеоша кунед, ёфт шид, моро вотуна махкам мекунем мутаассифона. гуфтем ки видеои пешакиам удалит кунам, мо видео намекунем. сами гиламони мо хурсанд шидем. алҳамдулиллоҳ ёфт шид, аммо як видеоча ҳама вақт бикунем ки мардум бигӯянд ҳо дар ҳақиқатан результат дод, дастгирии ҳам бачаҳо буд ки ҳамин фарзанди шумо ёфт шид. парвардигор сарбуланд боше, аммо ин корҳо хуб нестанд. хоҳиш мекунам ба хотири ҳамин падар, ба хотири ҳамин бачаак гумшуда, имрӯз бо ден раждениш будай, изодурӯзи ҳам бачааки 18 сола будай. мутаассифона падар чунин гиря кард, чунин мақсад ашк рехт, ман дилам сӯхт. хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин падар, ба хотири ҳамин додарак видеоро паҳн кунед, падилиса кунед. блогерое ки мақсад корои бадам паҳн мекунед, инак корои некам бигиред соҳбшеста кунед, хуб мешавад. худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. ҳама вақт сарҷам бошем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. алҳамдулиллоҳ, раҳмат ба ҳамат ки паҳн каред, падилиса каред, мақсад лайк зоштед. пештарак ӯ бачааки панҷи ёфт шид. алҳамдулиллоҳ. акму суратша дига намемонам, видеои пешакишам удалит мекунам. худо нигаҳдор. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳ, дорогие братья. Ищу сына Гуломов Абдурахмон Азимхоновича. 24 августа 2004 года рождения. Вышел из дома 22 августа 2002 года. До сих пор домой не вернулся. При себе имеет российский паспорт, ну и еще личные документы. Если кто в Москве или Московской области где-нибудь увидите, позвоните по указанному номеру, пожалуйста.